муаррифгари Тоҷикистон Диёри Дидор 16 сола аст. Ӯ аз хурдӣ ба ҳунари аксгирӣ шавқ дорад. Қаҳрамони мо ҳоло дар мактаб таҳсил карда, ба ин андеша аст, ки дар оянда ба самти суратгирӣ меравад. Диёр дар соли 2021 ба озмуни роҳи Абрешим, ки аз тарафи ЮНЕСКО ташкил шудааст, иштирок намуда соҳиби ҷой гардидааст. Ман дар синни 15 солагӣ шавқ пайдо кардам. Шавқи суратгирӣ дар он буд, ки падарам бисёртар ба ман аксҳояшонро нишон медоданд, ки чӣ хел гирифта шуданд, чӣ маъно доранд. Ба ман ёд дода фаҳмонданд ва ба ман ҳамин хел шавқ ба ҳамин аксбардорӣ зиёд гардид, ки ман тавонистам суратҳо гирам ва дар ин хеле озмунҳо иштирок кардам. Дар озмун зиёда аз 3500 нафар иштирок карданд, ки аз он 75 адад акс пазируфта шуд. Дар ин озмун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 нафар соҳиби ҷой шуданд. Вақте ки дар ЮНЕСКО сурати ман қабул шуд, оғои Ризо ба ман китобашонро туҳфа карданд ва он кас ба ман гуфтанд, ки суратгириро омӯз, ки ту дар оянда ба чӣ касе нашавӣ, хоҳ инженер бошад, хоҳ каси дигар, ин шуғл ба ту ёрӣ мерасонад. Диёр бештар мехоҳад аз манзара ва зебоиҳои ҳаёт аксбардорӣ карда, ба ин восита ба тамошобинон нерӯи тоза бахшад. Аксгирӣ ҳунари болоест, ки на ҳар нафар дар он муваффақ мешавад. Дар кишвари мо шумори суратгирҳои касбӣ кам буда. умед ба он аст, ки дар ояндаи наздик ин камбудҳо бартараф мешаванд.